имрӯз ноҳияи Вахш қабои идона дошту пиру барно бо рӯҳияи болидаву саршор аз меҳру самимият нисбат ба ватан модар, арзишҳои давлатдориву дастовардҳои 30 соли пойдории соҳибистиқлолӣ дар фазои сулҳу озодӣ дар ҷашни пурифтихори 30-солагии истиқлоли давлатӣ ширкат варзиданд. масъулини ноҳия тамоми сокинонро ба ин муносибат шодбош гуфта иброз доштанд ки истиқлоли давлатӣ барои мо имкони васеъ фароҳам овард ки дар роҳи имрӯзу ояндаи давлат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. сипас роҳпаймоии оммавӣ бахшида ба ҷашни 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ бо иштироки сокинон, кормандони тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия сурат гирифт. дар ин гузашти ҷашнӣ нахуст тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабии ноҳия вориди майдон гардида ҳамчун нишона аз ояндаи неку дурахшони кишвари маҳбубамон ба ҳамагон шодиву нишод эҳдо намуданд. воқеан ҳам дар даврони истиқлол дар кишвари азизамон соҳаи маориф мавқеи меҳварӣ пайдо намуд ва эътибору таваҷҷӯҳ ба он рӯзафзун гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати хиратмандонаи хеш ба соҳаи маориф афзалият бахшида пайваста таъкид медоранд ки маориф нерӯи тавонову пешбари кишвар аст ва имрӯзу фардои мамлакатамон ба он алоқамандии ногустастании қавӣ дорад. ҳамин буд ки соҳаи маориф дар байни ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат соҳаи афзалиятнок эълон гардид. тамоми сокинони кишвари озоду ободи мо имрӯз ифтихор доранд ки 30 сол қабл нахустин хиштҳои пойдевори истиқлолияти воқеӣ ва давлатдории миллати худро ниҳода аз шарофати мустақилият соҳиби рамзҳои давлатӣ, парчам, нишон ва суруди миллӣ гардиданд. соҳиби давлати мустақил будан барои ҳар инсони соҳибдил бахти бузург аст. воқеан ҳам сокинони Тоҷикистон бо шарофати истиқлолу озодӣ ба дастовардҳои назарраси сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ ноил шуда дар рушди минбаъдаи кишвар якдилона саҳмгузорӣ менамоянд. қобили зикр аст ки дар ин давра дар ноҳияи Вахш ҷиҳати баланд бардоштани самаранокии иқтисодиёт, иқтидори содиротӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ тибқи барномаҳои махсуси давлатӣ оид ба коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, нахи пахта ва дигар соҳаи истеҳсолӣ як қатор корхонаҳои саноатӣ ба кор даромаданд ки ҳоло мувофиқи стандартҳои ҷаҳонӣ маҳсулоти худро ба фурӯш мебароранд. воқеан ҳам ин неъмати бузург баробари ба даст овардан нуру зиё, меҳру вафо, ободиву озодӣ, ҳамфикриву ҳамзистӣ ва осоиштагиву абадиятро ба мардуми бузурги тоҷик ва Тоҷикистони азиз муҳайё намуд. истиқлол шиносномаи ҳастии давлат буда комилҳуқуқӣ ва соҳибихтиёрӣ низоми давлатдорӣ ва бузургии миллат аст ки сиёсати дохиливу хориҷӣ, иқтисодӣ, вазъияти иҷтимоиву фарҳангии миллатро ривоҷу равнақ бахшид. аз иштироки фаъоли сокинони заҳматқарини ноҳияи Вахш дар роҳпаймоии ҷашнӣ маълум гардид ки имрӯз дар фазои истиқлолу озодӣ, ваҳдати миллӣ ва якдиливу ҳамдигарфаҳмӣ кору фаъолият намуда сол аз сол ба дастовардҳои назарраси меҳнатӣ ва созандагиву бунёдкорӣ ноил гардида баҳри таъмини зиндагии шоистаи худ камари ҳиммат бастанд. ҷавонону варзишгарон бо баланд бардоштани муқаддасоти милливу давлатдорӣ ва дастовардҳои худ дар даврони соҳибистиқлолӣ дар ин тадбир собит намуданд ки воқеан ҳам дар ин самт давлату ҳукумати мамлакат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Вахш баҳри таъмини босифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ дар давоми якчанд соли охир дар заминаи бунёди марказҳои нави саломативу бунгоҳҳои тиббӣ дар дурдасттарин деҳу рӯстоҳои ноҳия шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. ҳамзамон дар ҳудуди ноҳия ба фаъолият оғоз намудани коллеҷи хусусии тиббӣ барои омода намудани садҳо нафар мутахассисони миёнаи тиб заминаи воқеӣ гузошт. воқеан ҳам як бахши муҳими дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишварро метавон ба соҳаи тандурустӣ марбут донист. қобили зикр аст ки аксарияти сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш дар арсаи кишоварзӣ кору фаъолият намуда бо ба даст овардани ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун ҳамасола баробари таъмини эҳтиёҷоти рӯзгори худ ҳамзамон дар фаровонии бозори истеъмолии мамлакат ҳиссаи арзандаи худро мегузоранд. воқеан ҳам дар даврони соҳибистиқлолии кишвар беҳтар кардани сатҳу сифати зиндагии мардум ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар сархати фаъолияти ҳаррӯзаи давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дошта дар ин самт аз тамоми захираву имкониятҳо устуворона истифода карда мешавад.
дар ин давра рушди тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳияи Вахш дар асоси дастуру супоришҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бар аъло мушоҳида гардида, бо бунёди садҳо бинову иншооти гуногун таъинот, таъмиру азнавсозии роҳҳои мошингард ва фароҳам овардани дигар шароиту имконоти таъминкунандаи ҳаёти шоистаи сокинон, имрӯз ҳаёти осоиштаи мардум таъмин карда шудааст. истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозиву давлатдории мустақил, кору пайкорҳои пайгиронаи созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ буда имкон фароҳам сохт ки меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшида, дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намоем. сокинони ватандӯсту ободгари ноҳияи овозадори Вахш минбаъд низ бо азми қавии ватандорӣ ва эътимоду боварӣ ба ояндаи дурахшони Тоҷикистони азиз баҳри татбиқи амалии нақшаву барномаҳои давлатӣ аз ҳама имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода менамоянд. Таварали соҳибназар, Парвизи Сафар аз ноҳияи Вахш.